Das Coronavirus. The new coronavirus. 欢迎收看众志。 Количество погибших от коронавируса. имрӯзҳо садои нақлиётҳои ёрии таҷрии тиббиро нисбатан зиёдтар мешунавем, зеро ҳоли ҳозир фаъолияти муассисаҳои тандурустӣ дар робита ба пешгирӣ ва табобати бемориҳои сироятӣ аз қабили пандемияи COVID-19, илтиҳоби шуш ва дигар намуди бемориҳои сироятӣ пурзур гардидааст. ин аз он шаҳодат медиҳад ки имрӯз табибон ба савганди худ содиқ ҳастанд ва ҳар як сонияву дақиқаву соат ҷони азизи хешро барои ҳимояи солимии миллат дариғ намедоранд. дар воқеъ бояд ки чунин бошад, зеро табобати саривақтии бемор ин рисолати касбии табибон аст. дар шаҳри Турсунзода барои муолиҷаи беморони гирифтори маризии COVID-19 шӯъбаи бемориҳои сироятии беморхонаи марказӣ фаъолият менамояд. дар ин ҷо беморони сироятёфта аз коронавирус ва илтиҳоби шуш ба таври статсионарӣ ба муолиҷа фаро гирифта мешаванд. дар беморхонаи маркази шаҳри Турсунзода шӯъбаи бемориҳои сироятӣ фаъолият менамояд ки дар микроноҳияи панҷум ҷойгир шудааст. дар бинои сиёҳшона ҷорӣ буда аз шӯъбаҳои бемориҳои сироятии кӯдакона ва шӯъбаи сироятии калонсолон иборат мебошад. ҷамъ дар ин шӯъбаҳо 90 кат фаъолият менамоянд ва дар имрӯз ҳамаи он бемороне ки бо гумонбарӣ ба бемории COVID-19 дар ин шӯъбаҳо бистарӣ шуда истодаанд. дар баробари ин тибқи иттилои масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода қабл аз ба қайдгирии бемории коронавирус дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода ситоди доимо амалкунанда ҷиҳати муқобила бо вируси нави COVID-19 ташкил гардида буд ки ҳадафи асосии ин ситод назорати муассисаҳои тандурустӣ ва расонидани кӯмак ба табибону ашхоси гирифтори бемориҳои сироятӣ маҳсуб меёбад. бо ба қайд гирифтани бемории сироятии коронавирус дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода дар асоси ситоди ҷумҳуриявӣ ҷиҳати пешгирии паҳншавии бемории коронавирус дар шаҳри Турсунзода низ бо амри раиси шаҳри Турсунзода ситоди доим амалкунанда вобаста ба пешгирии бемории коронавирус COVID-19 ташкил гардида ба он 31 нафар масъулин ворид гардиданд ки дар муддати кӯтоҳ дар тамоми қаламрави шаҳр корҳои фаҳмондадиҳӣ мусоид намудани шароити табобат ба гирифторони беморӣ ташкил карда шуд. аз ҷумла дар муддати кӯтоҳ шӯъбаи бемориҳои сироятии беморхонаи марказии шаҳри Турсунзода бо маблағи беш аз 200 000 сомонӣ таъмиру тармим гардида ба он таҷҳизоти зарурии тиббӣ ворид гардид. бояд тазаккур дод ки табобати беморони гирифтори маризии COVID-19 дар асоси протоколҳои табобати Созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ ва Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ сурат мегирад. дар навбати худ тибқи иттилои масъулини дастурамали табобат баҳри кӯдакон, калонсолон ва онҳое ки дар шароити хона, яъне дар шакли амбулаторӣ муолиҷа мегиранд, фарқ дошта ҳар яке аз ин зинаҳо протоколҳои махсуси худро доро ҳастанд ки табибонро зарур аст бо истифода аз чунин дастурамалҳо беморонро ба муолиҷа фаро гиранд. аз давраи ба қайдгирии беморӣ дар шаҳри Турсунзода 616 нафар сироятёфтагон бо аломатҳои бемории COVID-19 ва илтиҳоби шуш ба муолиҷа фаро гирифта шуда 546 нафар дар ҳолати қаноатбахш ба хона ҷавоб дода шуданд. хона дар 5-6 рӯз табобат кардем, баъд пахтовод бурдан. уҷа бурдан уҷа чанде муддат дар фурӯмӯш кардем, чанд рӯз табобат кардам, яки раҳмат кунам табибои моро. баъд мо худмон нозик небудем, яки чӣ мо мекардам, ха табобат кардан хуб дар уҷа. баъд бо ҷои еми тараф овард, тарафи еми дигар марказ овардам. ха аги шароити табобат созай бад нест. ҳами табибо одамои хуб ба муомилаи хуб қатиму чӣ кардан. раҳмат ҳамин табибо ҳастанд, ҳазор марта шикар ки баъд ба ами маризоро менам худ табобат менам. аз шумораи умумии бистаришудаҳо дар шаҳри Турсунзода 33 нафар бемор фавтид ки аз ин теъдод 3 нафар гирифтори бемории коронавирус, 19 нафар гирифтори бемории илтиҳоби шуш ва 11 нафар гирифтори бемориҳои ғайрисироятӣ мебошанд. дар шаҳри Турсунзода ҳоли ҳозир дар шӯъбаи бемориҳои сироятӣ шароити хубу созгор барои муолиҷаи беморон омода карда шудааст ки барои саривақт ва дар сатҳи зарурӣ муолиҷа намудани беморон мусоидат менамояд. дар шӯъбаҳо барои табобати беморон тамоми шароитҳо аллакай фароҳам орда шудааст. аз ошонаи 1 то 3 дар ҳамаи ошонаҳо бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода хати кислород гузаронда шудааст ва дар ҳолати зарурӣ ҳамаи беморон бо кислород таъмин карда мешаванд. инчунин дар шӯъба
дастгоҳҳо нафасдиҳии сунъӣ яъне оксигенератор фаъолият менамояд ки дар ҳолате агар танқисӣ буданд бо кислород ин беморон ба воситаи ин дастгоҳҳо бо кислород таъмин карда мешаванд. худи кислород бошад ба беморхона аз ҷониби корхонаи воҳид давлатии ширкати алюминии тоҷик ба таври ройгон барои беморон таъмин карда мешавад. дар як шабонарӯз қариб ки мо то 40-50 баллонҳои кислород аз корхонаи воҳид давлатӣ мебиёрем ва ҳамаи бемороне ки ба ин зарурат доранд таъмин менамоем. дар давраи хуруҷи пандемияи COVID-19 барои баланд бардоштани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ аз тарафи соҳибкорони маҳаллӣ ва масъулини корхонаву ташкилотҳо дар ин самт тадбирҳои зарурӣ андешида шуда ба муассисаҳои тандурустӣ, гирифторони бемории COVID-19 ва табақаи ниёзманди ҷомеа дасти кӯмак дароз карда шуд. бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ҷиҳати пешгирӣ намудани беморӣ аз ҷониби саховатмандон, корхонаҳо ва ташкилотҳо, эҳсонкорон, вакилон, имомхатибон ва дигар фаъолон кӯмакҳои моддӣ ба соҳаи тиб расонида шуд ки дар ин давра ба маблағи беш аз 1 миллион 200 ҳазор сомонӣ ҳам аз ҳисоби бюҷети маҳал, ҳам аз ҳисоби саховатмандон ва фаъолон аз ҷумлаи маҳлулҳои антисептикӣ, аз ҷумлаи нақлиёти ёрии таъҷилӣ, инчунин таҷҳизоти нафаскашии сунъӣ ва барои дастгирии моддию маънавии кормандони соҳаи тиб ки шабонарӯзӣ дар хизмати беморон ва дар хизмати сокинони шаҳр қарор доштанд кӯмакҳои яквақтаина аз ҷумлаи расондани кӯмакҳо маводи ғизоӣ, либосҳои махсуси тиббӣ ва дигар лавозимот расонида шуд. аз оғози ба қайдгирии бемории коронавирус дар қаламрави кишвар ва бахусус шаҳри Турсунзода он бемороне ки баъд аз тавобат ба хона ҷавоб дода мешуданд ба табибон ва масъулин миннатдории хешро баён мекарданду ҳамзамон аз шифоёбиашон мамнун буданд. طول 14 روز است که من همینجا تواند میکنم در همین تواندخانه. من منتداری خود را به تمام دکتران، تمام از فراش سر کرده تا خودی طبیبان کلان را میرسونم. رحمت کلان به همه طبیبان حاضر ناظر. رحمت کلان. شرایط چه بود در وقت تواند؟ شرایط بهتر خوب بود. کدام دوره که نمیرسد از همینجا خیلی میبیارند و میکنند. جدا هم نقص. طبق اطلاع مسئولین از جانب وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی برای معالجه بیماران گرفتار کووید-19 دو مرتبه مواد دارویی و لوازمات طبی دسترس کرده شده است و معاون سرطبیب بیمارخانه مرکزی شهر تورسونزاده علیم شوری مردونوف در ادامه صحبت قید نمود که مواد دارویی تنها به بیماران از مریضی کووید-19 سرایت یافته به طریق رایگان تقسیم کرده می شود. و در این روز قریب همه طبیبان همشهری‌های شوکت فراشون با این لباس‌های محافظتی تامین شدند، با موادهای بی‌ضررگردانی نیز شعبه‌هایی که در اونجا بیماران بستری میشن تامین شدگی میباشند و موادهای دارویی باشد. فقط با اون بیمارانی که با گمانبری به هم بیماری کووید بستری میشن فقط با اونها به طور رایگان داده میشود. دیگر این موادهایی که برای همین کووید آمده است به یگان بیمار داده نمیشود. دیگر بیمارانی که در من بیمارخانه خودش بیمارخانه مرکز شهر بستری میشن آنها از روی برنامه کفالت‌های دولتی مبلغ هم پرداخت میکنند. بیمارانی که در همین شعبه‌های صحتی هستند با بیماری کووید-19 آنها به طور رایگان میگذرند. بیماری التهاب شش بیماری شدید نفس تابت اون چه نسبت داره؟ التهاب ششی اگر باکتریولوژی باشد این در بیمارخانه مرکزی در شعبه‌های تب و بیماری درونی بستری شده تابت میگیرند آنها به طور رایگان از روی برنامه کفالت‌های دولتی هم پرداخت میکنند. من اویدی بیماری شدید روی نفس کودکان تا 5 ساله و از آن جمله اگر هم بیماری شدید روی نفس با آورزگردی با التهاب شوشو پیمانی اگر شدگی باشد تا 5 ساله به طور رایگان از روی برنامه شدید روی نفس با بیماری شدید معده گریده این هر دو برنامه از روی برنامه دولتی قرار شده است تا کودکان تا 5 ساله به طور رایگان میگذرند. آنها به طور رایگان لیکن باقیمانده هم از وقت کلان به طور هم پرداخت مبلغ میسپارند بعد تابت میگیرند. در بیشتر کشورهای سیاره الکی موج دومی این بیماری خروج کرد و همسایه کشورهای ما نیز از این مشکلات در کنار نیستند. از همین لحاظ جلوگیری از پنجشنبه دیگرباره بیماری کووید-19 وظیفه اولین درجه مسئولین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی، مؤسسه‌های تندرستی و تمام جمعیت به حساب می رود. طبق نقشه ستاد دویم عملکننده مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر تورسونزاده اولین کاری که ما برای پیشگیری این وبای عصر میتوان گفت باید راه اندازی کنیم این کارهای فهماندهی است. با این مقصد در شهر در تمام
ҷамоатҳои деҳоткорхон тавассути гурӯҳҳои махсус аз ҷумлаи фаъолони сохторҳои маҳкумати иҷроия, фаъолони ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ва дигар фаъолон, гурӯҳҳои таблиғотӣ, инчунин аз бахши кор бо ҷавонон, бахши сайёҳӣ ва дигар сохтор гурӯҳҳои таблиғотӣ таъсис дода шуд ва кори аввалиндараҷае ки мо бояд кунем ин вусъати корҳои фаҳмондагии миёни аҳолӣ. Зеро бо пӯшидани хоб, бо риояи масофаи суҳбат дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, ҳамеша тозаву озода нигоҳ доштани даст, рӯй ва истифода бурдани маҳлулҳои антисептикӣ аз усулҳое мебошанд, ки яке аз усулҳое ҳастанд, ки пешгирии авҷи беморӣ ҳастанд. дар заминаи беэътидол омадани вазъи эпидемиявӣ дар мамлакат, бештари сокинон дар самти истифодаи мунтазами ниқобҳои тиббӣ, риояи гигиенаи шахсиву ҷамъиятӣ ва масофаи иҷтимоии суҳбат беэътиноӣ зоҳир менамоянд, ки ин омилҳо метавонад барангезандаи бемориҳои суръатӣ бахусус пандемияи COVID-19 бошад. аз ҳамин лиҳоз ҳамаи моро зарур аст, ки тавсияи мутахассисонро ба инобат гирифта ҳаёти худ ва атрофиёнро ҳифз намоем. Das Coronavirus. The new coronavirus. Количество погибших от коронавируса.